Ассалому алайкум, подписчикони азиз ва меҳмонони канали мо. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Умед дорам ки видеои имрӯзаи мо ба шумо писанд хоҳад буд. Дар имрӯза видео камакак дигаргуниай, яъне ки аз бозор нест, аз хонаи видео ва ман мехоҳам ҳозир барои шумо анамин намуд хонаи новостройкара нишон диҳам, ки 70 квадратни метрай, ки дар 300 000 сомон харидорӣ шудааст. Бисёриҳо мепурсанд, ки нарху наво дар Душанбе, тарафҳои Военный городок ё ин ки Гипрозем чанд аст. Ман мехоҳам барои шумо анамин намуд новостройкара нишон диҳам, ки тоза харидорӣ шудааст дар 300 000 сомонӣ. Ина бинед, и аз дар ҳангоме ки медроӣ, якум анамин дар коридор рӯбарӯи дари берун анамин хел хонаи хоб ҷойгир аст ва нарху навои амин шкафу диванам якбора гап занам барои шумо, барое ки подписчикони мо бисёртар анамин нарху наво писандаишона, ки пурратар фаҳмонем. Ин шкафа дар 2500 сомон соз кардагӣ ҳастанд. Бисёрам вайш сифаташ нағзай. Кроватя боша, дивана боша 2000 сомон да. Дивани доодамаяй. Материалош туркияй. Баъдан дариҷа ҳоҷатхона ҷойгир аст. Ҳозир ман нишон медиҳам. Ба ремонтош, ба ҳамаи ҳамин чизош 300 000 сомон вай дора, нарх дора. Ва ҳозир мо ворид мегардем ба меҳмонхона. Бисёрам меҳмонхонашон калони хушрӯвай. Дарозии меҳмонхона 4 ба 7 метрай. 4 ба 7ай. Аз ин тараф бинед, ҳангоме ки аз дар ворид мегардед, тиреза тарафи ҷойи хоб, хонаи ҷойи хоб ва баъдан бинед, тиреза аз тарафи берун аст, ҷойгир шудааст. Бисёрам хушрӯ. Люстра, дар ин ҷо нархи люстраро мехоҳам барои шумо фаҳмонам, барое ки мепурсанд. 1200 сомон да харидорӣ шудагиаи люстра. Агар хоҳед, шумо ҳам метавонед аз Султони Кабир анамин хел люстраҳоро ман дар видеои пештараком ба навор гирифтагӣ ҳастам. Рафта нарху наво карда харидорӣ намоед. Бинед, ин хона беҳад калонай. Дариҷа мисол 4 курпачаву 4 болиш неву 6 курпачаву 6 болиш ҷойгир мешава. Аз сабаби чӣ хеле ки қайд кардам, хона дарозиш 7 метрай. Баъд бо чира мехоҳам ба шумо фаҳмонам, нархи қолина. Нархи қолин, дӯстони азиз, Туркияи қолин 5000 сомон. Дарозии қолин 6 ба 3ай. Дарози 6ай барош 3. Дариҷа анамин хел ҳамом. Ремонтошон хушрӯ. Ба ман махсусан анамин намуд ҳамом маъқул аст, барое ки одамои калонсол ҳангоми таҳорат кардан барои ваё душвор нест. Бинед, як ба як хостам ва нархи амин хонаи 300 000 сомонара нишон диҳам ва ба шумо пурратар бинед, ки дариҷа чӣ хел ремонт шудагӣ аст, чӣ хел таъмир шудагӣ аст. Арзиша на ин намуд люстраҳо. Ин люстраҳо 600 сомониай, дӯстони азиз. Стилои Евростил. Баъдан иҷада бинед, ошхона ҷойгир аст. Ошхонашонам беҳад калони хушрӯ. Нархи вая мегӯм ба ҷои шумо. Кухни гарнитура. Бисёр занҳо аз ман пурсон мешаванд. Дар ин ҷои хонадон кухни гарнитура дар 4000 сомонӣ харидорӣ карда шудагиай. Вайш туркияй, материалаш туркия, глянцевый ва ана вайш боша уголок боша. Дар ин ҷа 1500 сомон ҳамроҳи столуш омадагиай. Набинед, потолокошон баландай новостройкора. Ин новостройка ҷойгир шудагиай, дӯстони азиз, дар Гипрозем, тарафи Военный городок. Нағзии ин хона дар чӣ аст, ки ҳам дар сари роҳ аст, ҳам
чӣ мактаб ва чӣ боғчаи бачагон наздикай, поликлиника наздикай. Ана ин ваиш кухни гарнитурш неким столешница, ями 4000 сомона столешницаи санг нестаю. Амхе столешницаяй, тахтагияй. Дар як видео ман михел видео карда будам, дӯстони азиз, нишон дода будам ами хонаора. Барои ами бисёр хоҳиш карда будам бори дигар ягон намуд хона нишон диҳед, то ин ки мисол идеяи ремонт ё ин ки чизи дигарша мо пурсон шавем, фаҳмем. Бисёриҳо медонам ки дар Русия ҳастед ва барои хона сохтан ё ин ки барои хона харидорӣ кардан рафтагед. худованд ба орзуҳои ҳаматон расед, ба орзуҳотон чӣ нияту мақсаде ки доред ва соҳиби анамихе хонаи шахсии худ гардед. Мебинед бисёрам залош калонай, ба ман маъқул шид залош. бори дигар гуфтам нархҳои инора ба шумо фаҳмонам. аз наздик қолина ба навор гирифтам. қолинои ҳозиб омадагиян. И камакак блеск дора, вале дар видео омадагӣ нест. патиш пати нағзай 6 метра 5000 сомонда харидорӣ кардагӣ ҳастанд. баъд анамин подставка 1000 сомон барои телевизор. ирам хостам барои шумо абзор кунам. Формати видеои имрӯзаи мо камакак дигархелтарай. Барои ҳавай ҳайрон нашавед дӯстони азиз. Як ами хел хонаҳоро ҳам ман мехоҳам дигар видео карда барои шумо амин нарху навои мебел ё ин ки он ҷиҳозе ки харидагӣ ҳастанд дар хона фаҳмонам. Шояд шумо ҳам амин хел чизо хариданӣ ҳастед, дар нақша доред. иҷада анамин вая жалюзиёра бинед 500 сомон шида буда. анамин нархи анами жалюзи иҷа баланди дуаю, баландии тирезаш 2 метрай, бараш 1,5 метр. хулоса ки дар 500 сомон ами хел жалюзиёи хушрӯшидагиай. пардара чӣ хеле ки ба мо фаҳмондан ҳамроҳи туруш ва намин хел шлефтош, ҳамроҳи листош. ино ҳамагӣ 1500 сомон шидагиай. пардаҳо туркиян. бисёрам хушрӯ. занҳои азиз, умеддорам ки камакакам бошад нарху навои ки дар ҷиҳози хона ҳаст ё ин ки нархи хонара фаҳмидед ва видеои моро интизор